ҷиҳати ҷалби духтарон ба таҳсилоти миёна ва касбӣ, фарогирии духтарон ба таҳсили миёнаи пурра аз ҷониби масъулини кумита дар маҳаллаҳо ва шаҳру ноҳияҳо мунтазам вохӯрию суҳбатҳо баргузор мегарданд. инчунин кумита ҷиҳати ташвиқу тарғиби таҳсили духтарон соат бо вақти душанбе 9:50 аст 10:10 пушти ин дар ҳисоботи раиси кумитаи занҳо Идигул Қосимзода ҷараён дорад ва ин нишасти матбуотӣ аст. ҳанӯз бо гузашти 50 дақиқа Идигул Қосимзода хондани ҳисоботашро анҷом намедиҳад ва ба хоҳиши хабарнигорон ки мехоҳанд зиёд ба суолҳояшон посух гиранд аҳамият ҳам намедиҳад. худи ӯ мегӯяд ки бояд ҳисобот хонад ва суолҳо баъдан ба ӯ дода мешавад, вале тавре ки қаблан ҳам медонем ӯ соати расо 10 аз ин утоқи нишасти матбуотӣ берун мешавад. дар ҳоле ки дар Тоҷикистон даҳҳо мушкили занон аз ҷумла худкушӣ, хушунат дар хонавода ва худсӯзии онҳо ҳазорон маротиба расонаӣ мешавад. 50 дақиқа баромад кардем. дар 10 дақиқа мо хабарнигорон ба шумо чӣ суол мекунем? худо медонад. 6 моҳе ки дар ҳақиқат кумита аз рӯи он камбудиҳои гуфта гузаштам баромади худро тайёр кардагӣ буд ва инора гуфта гузаштан дар кор, чунки дар ҳақиқат бале бай кӯтоҳ карда фишур шумо кӯтоҳ накардем, шумо ҳамаинро хонем. хоҳиш мекунам дақиқаи дигар ақаллан 10 дақиқа, 15 дақиқа хоҳиш мекунем. мо хабарнигорон вақте кам дорем. ман гуфтам ку имрӯз шумо мегӯед қабул дорем, надорем. ҳатто қабулгоҳи шумо занг мезанем, ам духтар моро туби футбол мекунад. фикр мекунам ки шояд сабаби нахостани раиси кумитаи занон барои ҳалли проблемҳои яъне аз ҷониби журналистон суол пешниҳод кардану шумо барои посух додан шояд буд. дар ҳамаи ҷомеа занон мушкилот доранд, бахусус дар ҷомеаи Тоҷикистон, ва фикр мекунам ки бояд қабл аз ҳама ниҳодҳои давлатӣ, ҳукумат сари масоили занон бояд ҳаллу фасл кунанд ва пеш аз ҳама кумитаи умури занон ва хонаводаи Тоҷикистон ки тавре ки аз инҷо хабарнигорон ибрози назар доштанд, яъне проблемҳо ҳалли худашонро намеёбанд.